тамошобинони азиз, барномаи Субҳи Тоҷикистон идома дорад ва ин лаҳза дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доранд Фарида Саидова, тарроҳи ҷавон. Хушомадед ба барномаи Субҳи Тоҷикистон. Субҳи шумо бахайр бошад. саломат бошед. Субҳи шумо бахайр бошад. чакандозӣ яке аз ҳунарҳои қадимаи мардуми тоҷик мебошад, ки дар даврони соҳиби истиқлолӣ эҳё гардида, бо тарҳи нав, бо тарҳи муосир аз ҷониби тарроҳон пешниҳод мегардад. шумо ҳамчун як тарроҳи ҷавон ин ҳунари мардумиро дар офаридаҳои худ чӣ гуна таҷассум мекунед? пеш аз оне ки ҳар як либоси чаканеро омода месозем, аввалан мо дар бораи чакан маълумоте мегирем, то ин ки либосе ки мо меофарем зебо ва шинам бошад ва ана ҳамон рангҳое ки мо дар чакан мезанем, ба рангҳо низ аҳамияти ҷиддӣ медиҳем ва то ин ки аз ҷониби дигарон нағз қабул шавад. Барои мо тарроҳон интихоби матоъ, ранг, ришта нақши муҳим мебозад ва ҳар як чакане ки мо меофарем, аввалан онро дар рӯи авроқ тасвир намуда, баъдан ба рӯи матоъ мегузаронем ва албатта ки дар интихоби ранги риштаҳо низ бетараф намешавем, чунки ҳар як риштае ки ҳар як ранге ки мо дар он тасвир менамоем, яъне инъикос мекунем, як нақши хоси худро доранд. Барои тарроҳони касбӣ омода намудани либоси чакан на он қадар мушкил аст, чунки онҳо равиши корро пурра аз уҳдаи он мебароянд ва дар муддати 15 ё ин ки 20 рӯз як либоси чаканро омода месозанд. Солҳои охир дар либоси чакан ҳар гуна гулҳо, яъне гулҳои лола ва ана ҳамон косаҳое ки рамзи офтобро дар бар мегирад, ба гулдухтарони мо муд шудааст ва гулдухтарони мо рӯ ба фарҳанги либоспӯшии хеш бештар кардаанд ва аз ҳамин лиҳоз ман ҳамчун тарроҳи касбӣ мехоҳам ки дар ҳар як либосе ки ман меофарам, дар ана ҳамон ҳатман рамзи ё ин ки як ҷузъиёти миллӣ аз ана ҳамон чакане ки аз қадима ба мо мерос мондааст тасвир менамоям, то ин ки фарҳанги миллати мо аз байн наравад ва гулдухтарони мо бо ифтихор ба бар намоянд. боиси ифтихор аст ки чакан ба феҳристи ЮНЕСКО шомил гардидааст ва мо тарроҳон ана ҳамон либосҳои қадимаи чаканро ба тарҳи замона ба гулдухтарони тоҷик пешниҳод менамоем, то ин ки гулдухтарони мо онҳоро ба бар намоянд ва муаррифгари фарҳанги миллати хеш бошанд, зеро ҳар як давлату миллатро аз рӯи фарҳанги либоспӯшии хеш мешиносанд. тамошобинони азиз, дар ин қисмати барнома намоиши либосҳои миллиеро ки ин тарроҳи ҷавон Фарида Саидова омода намуданд пешниҳоди шумо менамоям. баъдан суҳбати мо идома хоҳад ёфт.